рақибаи дигар дар ҳайати инфиродӣ. ҳасос барои Диора Келдиёрова ки дар баробари Абе Ута истод натавонист коре ва билохира дар бахши неваза ки гуфтем чанд маротиба муваффақ нашуд, билохира ҳамон мавқеиятро дарёфт кард. истод аммо натавонист. наворҳои оҳистаро мушоҳида мекунем чӣ гуна партоби сари шонаи Амандин Буча дар бахши сарофо ҳамон негаваза ба иҷро даромад ва ин яке аз олитарин имтиёзое ки дар ҷудо ба даст меояд. таваҷҷӯҳ кард, таодули ҳарифро хуб эҳсос кард ва ба ин тартиб яке аз ҷаззобтарин партобҳоро ба иҷро даромад. кашки шавқ аст дақиқа ва натиҷае ки 3-2 бар суди Гуйфрида шуд. Ипон Сеоянаге ба самти чап ба ин тартиб ба иҷро даромад. як имтиёзи воқеан бузурге ба даст омад дар Голден Скор. дар дақиқаи 12 ин иттифоқ афтод. дар ҳоле ки Дарья Красичи хеле хаста шуд, агарчи суръатнокияш ба чашм мерасид, вале бирохира ба ин партоби ҷаззоби диданӣ мағлуб шуд ва аввалин медали биринҷии Гуйфрида дар мусобиқоти қаҳрамони ҷаҳон рақам хӯрд. ватандори ҷудо Абе Ҳифуми, варзишгари 25-солаи ҷопон ба назар намерасад, вале вақте бо тамоми қудрату тавон ва як иҷрои усул ҳаст ё не, ё баъд аз матеи довар ин иттифоқ афтод, вагарна аз як дасти ҳариф. вале пойзанӣ сурат гирифт ва ин афтидан ба шикам буд. пай надорад. билохира бо далели камкортар зоҳир шудани Маруяма Ҷоширо ба ҳамин тартиб Абе Ҳифуми дар як рақобати мушкилгузару нафасгир маротибаи 4 Маруяма Ҷошироро мағлуб мекунад ва барандаи медали тиллои мусобиқоти қаҳрамонии ҷудои ҷаҳон дар доҳаи Қатар мешавад. ба ҳамин аст ё ҳамон мавқеи дарёфти ҳарифро ба тахтапӯш чӣ гуна истифода кард. ин ҳам ҳамон фурсате ки асикоми ваза ба мавқеият омад. мавқеияташ бисёр хуб буд. биринҷӣ шуд. наворҳои оҳистаро мушоҳида мефармоем дӯстони азиз. иҷрои усул сурат василаи пои рост яккам барои таодули ҳарифро барҳам задан саъй кард ва муваффақ шуд. дар ин ҷо буд як маротиба пойзанӣ ба қисмати беруни пои ҳариф ва ин бо омилҳои муваффақият омез будани ин рақобат барои Фаронсавӣ